имрӯз комиссияи рушди демократияи иёлоти муттаҳидаи амрико ба 13 созмони ҷамъиятӣ дар тоҷикистон кӯмаки молӣ ато кард. дар миёни онҳо 7 созмон барномаҳои мубориза бо зуҳуроти ифротгароиву терроризм ва омӯзиши блогнависҳову хабарнигориро пешниҳод кардаанд. мануэл миккалер, сафири иёлоти муттаҳидаи амрико дар тоҷикистон, таъкид кард, ки ҳадафи ин барномаҳо пешбурд ва расидагӣ ба масоили муҳими иҷтимоӣ аз тариқи ибтикори ҳадафманд аст. аз соли 2000 инҷониб барномаи комиссияи рушди демократия дар тоҷикистон беш аз 475 грант ба маблағи $8 миллион чудо кардааст. ҳар сол ба воситаи ин грантҳо садҳо нафар одамон таълиму ёрии мустақим мегиранд. сафир ҳамчунин афзуд, ин лоиҳаҳо ба занон дар омӯхтани малакаҳои нави корӣ, ба блогерон рӯзноманигори ҳирфаӣ шудан ва ба ҷомеаи шаҳрвандӣ барои мубориза бо ақидаҳои ифротгароӣ ва хушунат кӯмак расонидаанд. эмбер ора, мудири бахши равобити дипломатии сафорати амрико дар тоҷикистон, мегӯяд, ки комиссияи рушди демократияи иёлоти муттаҳидаи амрико аз соли 2000 ба ин тараф ба 4 соҳаи муҳими ҷомеаи тоҷикистон тамаркуз мекунад ва феҳристи барномаҳое дар даст дорад, ки эҳтимоли сармоягузориашон бештар аст. барномаи грантҳои хурди комиссияи демократия, чунон ки гуфтам, вақтҳои охир ба самтҳои афзалиятнок нигаронида шудааст. боз такрор мекунам, инҳо тавонмандии занон, расонаҳо, муҳити зист ва мубориза бо ифротгароии хушунатомез мебошанд. онҳо ба наздикӣ чанд вақт пеш муайян карда шуданд ва метавонанд дар оянда тағйир ёбанд. мо дар асоси афзалиятҳои стратегӣ бо тоҷикистон ҳамкорӣ дорем, то ба рушди он мусоидат кунем. хуршеди атовулло, муассис ва сардабири ҳафтаномаи фараж, гуфт, ки таваҷҷӯҳи бештаре ба блогерҳо тааҷҷубовар нест, зеро ба гуфтаи вай расонаҳои чопӣ ба тадриҷ дар ҳоли коҳиш аст. барои ин таваҷҷӯҳ камтар шудааст ва худи ҳам матбуоти чопӣ ҳам майда кӯшиш мекунанд, ки ба сайту ба ютуб каналу ба ин чизро рӯ биёранд, ба шабакаҳои иҷтимоӣ. хуршеди атовулло ният дорад бо дар назардошти вуҷуди даргириҳо дар марзи тоҷикистону қирғизистон ва вазъи нооромии афғонистон барномаи омӯзиши хабарнигорони ба истилоҳ ҷангиро ба комиссияи рушди демократияи иёлоти муттаҳидаи амрико пешниҳод кунад. таваҷҷӯҳи комиссияи рушди демократияи иёлоти муттаҳидаи амрико ба омӯзиши блогерҳо ва хабарнигорони расонаҳои расмӣ дар ҳолест, ки дар як соли ахир дар тоҷикистон 8 блогеру хабарнигор бо иттиҳоми мухталиф равонаи зиндон шудаанд. аммо дар маросими мазкур дар бораи сарнавишти онҳо чизе гуфта нашуд.